ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали ютуби Саудо ТВ. Мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, ҳама каса хубен? Тинҷен саломатӣ хубай? Ростӣ навор кардем баҳри шумо беҳтарин хонаҳо дар ирӯза навор. Барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунед, навори баъдан реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. Як када замин дар кор, як када хона ва замин дар кор. Электромобили фурӯшӣ роӣ кардан, грузоваи мошин роӣ кардан, замини фурӯшӣ арзонак роӣ кардан. Қизиқи видеоро бинед бачаҳои азиз. Баъд хонаи фурӯшӣ 135,000 роӣ кардан, 180,000 роӣ кардан. Хонаҳо ҳастай дар Ҳисор, дар Ваҳдат, дар Душанбе. Хонаҳои бохтар қатор аз бохтар мақсад хонаҳо мондем. тамошо кунед. Фақат ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳои Душанбе ҳам ҳастай. Навора сар мекунем то охир тамошо кунед. беҳтарин хонаҳо аз нархҳои хонаҳо ҳам бохабар мешавед. ман навора сар кардам дӯстони азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бохтару Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Торикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон доред, ба шумо ширкати Акаи Бахара тавсия метавем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳаррӯзаи соранд ва дитилҳо забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русӣ ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, скринкатро мекунед дӯстони азиз. нашод масъалаи одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шумора мегзоранд, аз ҷои зист меёранд, мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. марамат занг занед. агар хоҳед ки скидка карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем дӯстони азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии ирӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра, 6 сотиқ замин масоҳати бениҳоят калон дорад ки кӯчаи Спитамен Леваканд сарбанди пешнада қарор дорад. назди мактаби 14-и кӯчаи Спитаменда мега. хона бо ремонт, ҳама ҳуҷҷатҳо 100%. то мақсад ҳама тарафа қонуну қоида каги то қарби хонара асфалт кардаги мега. дарахтои мевадиҳанда дора, алӯхона дора, оқилхона дора. фақат касе ки мегира даромада зиндагӣ мекуна. сабаби савдо кардан мақсад барои саломатим сум дар кора савдош мекунем. хуб касоне ки ай тарафҳои Леваканд сарбанди пешина хуб хонахар ҳастен, мақсад ина занг занен. рақамҳои 4418 ахири номерои соҳибхонаҳай. нархша мега ки 265,000 сомонӣ. дар 265,000 сом метавонед ҳозир занг зада харидориш бикунед, марамат муомила кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. анаи хона беҳад арзон. нигоҳ кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин, шаҳри Ҳисор, маҳалла яъне ки деҳаи Уртабузда қарор дорад. фурӯшӣ дар Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз. хуб ба ҳамин нархи мақсад мондагиан боз темболи арзон мешавад. хонаҳо падабои тапа тайёрай. маълумоти бештар занг занед. хуб мақсад стяжка кардагӣ, дарчаспондагӣ, теза часпондагӣ, паталон гирифтагиай, срочна сум лозим шудагиай савдо мекунад бо нархи ин нарх беҳад арзон айда мақсад 98,000 сомонӣ. 98аш мега савдои соз мекунаша. алиши кредит хеле вариантҳои чин мақсад нагуфтиянд. худотон бо маълумоти бештар занг занед. наворда фақат бачаҳо лайкора бизанед. бе лайк мақсад агар тамошо мақсад накунед хуб мешавад. фақат лайк занед беҳтарин. яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз. манда замин дар корай 3 ё 4 сотиқ замин аз 40,000 то 45,000 сомона боша мешавад. аз ноҳияи рӯдакӣ ё хонаи коробка боша, агар 90-95,000 сомонида мехарам.
замин или хона боша. ватсап ё дастӣ ёки дар рақамҳои поёнгӣ +7 охираш 9861 ватсапай занг занен. бологида ватсап ё дастӣ прямой метавонен занг занен. ин шанси беҳтарин аз даст натен. кадомитон замин ё хонаи карока дорӣ ина марама занг зан. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, Ҷартепа. 6 сотиқ замин, 4 тараф маҳкам, 3 дархона, 1 падвали фасони хушрӯ, веранд 6 ба 3, бания дар дарун, калидор дора, ҳоҷатхона дора. хоб 15 то дарахти мевадиҳанда, об дар даруни ҳавлӣ доимӣ. срочно занг бизанен. ана падвал барои банкамонӣ бо беҳтарин ҷоҳаи. маълумоти пурра занг занен. мега ки об дар дохили ҳавлӣ ҳай. хай свет ак медонем ки либоҷода ҳастай. маълумоти пурра ина пажалса занг занен, маслиҳат карда бигирен. 250,000 сомонӣ. дар 250,000 сомонӣ метавонен ҳозир занг занен. аз номи канали ютуби Саудо ТВ боз салом расонен, муомилаи соз мекунанд. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки беҳад хонаи зур, 3 ҳуҷра, масоҳати 4 сотиқ замин дар ноҳияи Кушониён, шаҳри Бохтар, Партадилда қарор дорад. хонаи фурӯшӣ Бохтар, Кушониён, 4,5 сотиқ замин масоҳат, 1 хона калидор, бания, ҳоҷатхона, ремонт кардагӣ, алиш ҳам мешавад. хоб 1 ҳуҷрага маълумоти бештар занг занен. хоб 3 ҳуҷра, 4,5 сотиқ масоҳат, нархша мега ки 210,000 сомонӣ муомилаи соз дора. ватсапшо номери ахираш 8000. ҳозир занг бизанен, боз маълумоти бештарша бигирен. хоб наворда лайк занен, дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума шумода хона лозимай. навори баъдна аз рӯи комментҳо шумо навор мекунем. фақат дастгирӣ лайк, поделитсия, подписатсия шава. агар бо адуши дастгирӣ зиёд шава хонаҳои арзон, мақсад боз навори баъдна дар канали мо монда мешава. фақат чанд комментонен поделитсия кунед. дӯстони азиз, беҳтарин кор мешава. якамега ассалому алайкум дӯстони азиз. мада замини фурӯшӣ дар кораи 2 то 3 сотиқ боша аз 70 то 80,000 мехарам. тарафҳои поёни корвон боша ёки тарафҳои 7 километр боша, тарафҳои колхози Россия боша, ай тарафҳои ами Ленинград ҳам мақсад боша. хоб хулас ами территория шаҳр боша мехарам. мега рақамҳои ватсап, рақамҳои дастида ҳозир занг занен. кадомитон дорен, ака зангои шуморо интизора. ина марамад беҳтарин шанс. кадоми ам тарафҳо замин дорен, 2-3 сотиқ 70-80,000 сомонӣ боша мехарам. мега успех кунен, заминдоро занг занен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ин хона чӣ ба арзон боша? навора тамошо кунед то ахирда эълон мекунем нархша. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 этажа, 3 ҳуҷра масоҳат, 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки дар территория Конибодон пушти вокзалда қарор дорад. срочно неки савдо бояд карда шава. назди домодух ҳам хеле адрес пушти вокзал инами хона. хоб ина ҳавли мақсад кафелчиндагӣ, дарахтои мевадиҳанда дорад. ремонти хона мақсад болимени зиндагӣ карда мешавад. и дарвозаву забораш нархш мега ки 135,000 сомонӣ. шумо дар 135,000 12 сотиқ замин ки хонаи 2 этажа 3 сотиқ масоҳати 3 ҳуҷра дорад, 12 сотиқ масоҳати калон дорад. занг мезанен, маслиҳат мекунем, махуб боша мегирен. Конибодон пушти вокзалда қарор дорад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 ҳуҷрага квартира дар сеюм ошёна, 27 метри квадратӣ, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 14 микрорайонда қарор дорад. хонаи фурӯшӣ срочно фурӯхта мешавад. қариби хоб сомонӣ. хоб доми 3 этажа хона дар 3 этаж срочно савдо бояд карда шавад. хулас ами 1 ҳуҷрагаву 27 метри квадрат. ремонтҳои мақсад бад нест, фасон кардагӣ, нархам уқа нархи бадам нестай.
245,000 сомонӣ мегӯяд. шумо дар 245,000 сомон ҳамин хонаи 27 метри квадратара метавонед ҳозир харидорӣ кунед. мақсад домам доми баландам нестай. се ошёна дом, хона дар сеюм этаж қарор дорад. маълумоти пара худатон боз занг зада масъя кунед. фақат серьёзни харидору занг занатон азиз. мегзарем ба ҳафтумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати деҳоти Зайнабобод деҳаи Навбунёд қарор дорад. хоб 3 сотих замин дорад. замин ҳамвор ҳамин ҳолат мақсад намиҷа қарор дорад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап. мақсад 2 рақами дастиву 1 то ватсап ахирда эълон мекунем нархоша. ҳамвор кардашудагӣ ягон камбуд надорад. дар гирду атрофуш хонаҳо мақсад сохтастиянд. ҳуҷҷат дора. нархиш 55,000 сомонӣ. шумо дар 55,000 метавонед амира бихаред. марамад занг зада боз масъя кунед. ассалому алайкум мега акамон. дӯстони азиз, мо устои квартира ҳастем. ҳамаи кор айдастмон мия. мақсад евроремонт. любой кор мекунанд айдастшон мия. аз 0 то криша кор мекунем меган. хонара мақсад месӯзем мекунем. каси эҳтиёҷ ба усто дорен. рақамҳои акай умедҷон ахириш 7209 ёки ватсапшон 7209 да занг бизанед. дӯстони азиз, яке мегафона 204 хати, яке вавилон хати занг мезанед. дӯстони азиз, хоб кадоме эҳтиёҷ ба устои профессионал дорен. акамон мақсад ба группаш беҳтарин группа ки бо сифати аъло, дараҷаи аъло кор мекунад. нархошам мақсад арзонтар аз номи канали мо занг занед. мерава кортона буд мекунад бачаҳо азиз. ина марамад устои евроремонта аз даст сатен. акай умедҷон дар хизмати шумо. марамад занг занед, рафта хонаҳотонро ремонт карда метавад. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки сеҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин ноҳияи Ҳамадонӣ Мир Саид Али Ҳамадонида қарор дорад. хоб дар маркази Ҳамадонӣ муомила дар назди хона эҳтиромона хоҳиш беҳуда занг назанед. 3 ҳуҷра 3 сотих масоҳат. нархшам беҳад нархи фасон. хоб об дар дохили мақсад ҳавле. хоб термикс часпондагӣ. мақсад ремонтҳои хонаам бад нестай. савдои созам дора. 210,000 сомонӣ. шумо дар 210,000 ҳамин хонара ҳозир занг бизанед. боз маълумоти бештарша бигиред. ватсапшон 9913 аз номи канали ютуби Сауду ТВ муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. масъалаи лайкҳо чӣ хелай? лайкҳоро заден. навор чӣ хелай? хонаҳо арзонанд, қиматанд, маъқул шид нашид? хоб касоне ки аз ҳамин навори ирӯза ягон хона наёфтед, мақсад ки боз наворҳои баъдина иншоалло ҳастай. наворҳои пешнаро тамошо кунед. Сауду ТВ пашти ҳар рӯз навор мекуна. хонаҳои арзон рӯиш мекуна. марамад тамошо кунед. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. электромобили фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе. рости ҳамин рӯз навор дар мардум яши роӣ карданда. электромобили фурӯшӣ шаҳри Душанбе соли бароиш 2024 ай. мақсад ки мошин пачка нав панавай. ёкнен даже салафано кандагӣ нестай. нархаш 195,000 сомонӣ. чехолош падарка ҳай. боз чехоли фасони хуша дора. анаиша мега падаркаш мекунем. касе ки мегира рақамҳои 902 02 01 14 да занг занед. 195,000 сомонӣ мега. арзонаш мондем ки срочна савдоро мега соҳиби ҳами электромобили фурӯшӣ. марамад маълумоти бештарша бо занг зад бигирем бачаҳо азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар шашум ошиёна 56 метри квадратӣ. бозорчаи сарбанд, леваканд сарбанди пешина. нархаш 235,000 сомонӣ. дар 235,000 сум метавонед бихаред. хонаи фурӯшӣ дар леваканд сарбанд бино аз 6 ошиёна иборат буда. хона дар 6 ошиёна қарор дорад. хоб ҳуҷҷат техпаспорт дорад. хоб назди бозорча, беморхона, хулас бино навастройка, духонага 56 метри квадратни. маълумоти бештар дӯстон занг бизанед. 235,000 сомонӣ. ана ҳамин заняда квартирашон қарор дорад. худотон бо муроҷиат кунед. боз маълумоти пурраша агар хоҳед дастрас кардан рақамҳои
0005 ватсапи соҳиб мулкай маслиҳат карда бигирем бачаи азиз. мегзарем ба 11-ҳамин грузовои фурӯшӣ. грузовои мошин роҳӣ кардан ки дар Русия қарор дорад. соли баромад 2016 як даста ҳай. фикр мекунам дохилиш кондитсионер дорад. мақсад кор бо Русияра, мақсад аму складода мақсад беҳтарин кор мекунад. закасон бисёр дорад. алиши ба хонае ки дар Тоҷикистон боша, агар хонатон қимат боша болои сум метем. ин марамад нархи грузовой 2 миллиону 200 000 рубл меган. мақсад хонае ки дар Тоҷикистон боша алиш карда мешава. агар хонатон қимат бошад боз болои сумтон мета. 2 миллионшам мақсад 220 000 ҳамиқа мешавад. боз астални хонаотон қимат боша акаш мода сум мета. хулас чизе ки ёфтем, чизеро ки ҳамаша мондем, фақат лайк бача азиз. номерои ман барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯш намегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.